Ассалому алайкум тамошобинони канали Маъмур Азия. Хуш омадем ба канали мо. Имрӯз рӯзи якшанбе қарор дорем дар молбозори ноҳияи Дӯстӣ Хоҷа Гешбек Сатторов аз нархи буқачаҳои майда сар кардем навора. 8500 сета буқачаи майда. 8500 муомила дора. Бозор да карда истанд ай 7000 сомонӣ то 7200 сомонира. нархи буқачаи майда будем. Наи сиёҳала. Инҷа гунажино ҳам будай. ҳафт ҳазору дусад сомонӣ бозор кардаист. Подписчики азиз, аз шумо фақат лайк, яктаи комментарий ҳатман ягон чи дар комментарий бинависед. иншоалло ки ҳамаи намуди молора навор мекунем. боз ҳам дута буқачаҳое ки барои бонӣ бастанда майдатарай 9000 сомонияй ҳардушам муомила дора. бозор ҳозирашта нархи аниқ накардааст, не ки аввали бозорай ҳозирашта савдои аниқ накард мегам. оли бозор на вақт гарм мешада. 8500 боз буқачаҳо, якта сиёҳалаву якта хеле мана сиёҳчоп, камтар сирхтарак. 8500 муомила дора. 7200 бозор кардааст. ҳамин наванги нархҳо. наванги сетагаи майда буд. И кабута чанд кад? Када на 8000 ира кардааст. 9000 гуфтаи судагия. иш калонтара бо хеле бародашам нисбат ба ино вазиътар. 8000 сомонӣ бозор кардааст. ҳозирашта додагӣ нест. ина савдо шеста буқо барои бастан 15 11800 кардааст. подписчика ина савдо дорам. не карпато ина барои баста марҳамат. инҷа савдо дорам. неча bo'ldi? Necha? 12300 savdo. Orqadan. 12300 buqa baroyi bastan savdo shud. Marhamat. Haydang bo'ldi. savdo shudagi asiya 11300 сомонӣ. Hoji bobo Çorum kanal meravam. Çorum kanal meravam. Geshbek City. Ina buqacha. 11300. 11300. Tamam. Çorum kanal. Ne tavo xaridish. Daglan nemune. Tamam gabnes. Hamid dostami khel daglan biya. Ana. Бо буқачаҳои средни бисёр мепурсам подписчико. 10000 сомонӣ сета. 10000 муомила дора. 9000 сомонӣ кардаист бозор. Якта тарғел, якта сирха, якта сиёҳ. Мана. буқо якаи шӯҳрат. азиз буқо барои бастан дута калон та майдавози калоноша мегирем. не дута якҷоя калон 24000 сомонӣ муомила дора. 11000 сомонӣ бозор кардаист. 11000 сомонӣ. омонаи дута майда 8500 муомила. ай 7500 то 7700 сомона бозор кардаист. ҳамин буқачаҳоро. Чай майда. Нархош каси дар ком не дута калон. 11000 надодаист ҳозирашта. Калонтарин буқаи бозори ҳамрӯза навин буқай. буқаи шведи тоза швед барои бастан мегем, барои зодгирӣ мегем. Чӣ хеле маъқултон бошад. 39000 сомонӣ бозор кардаист. 44000 сомон гуфтаи судагиай.
39000 сомонӣ бозор кардеса ҳозирашта додагӣ нест бе тарозу бе килобаркаш анхел айпочаш савдо кардеса патуши азиз буқам буқаҷон айнеке пародаш беҳад ба зеб нёшам дароз шведи тоза барои наслгирӣ балечкои швед марҳамат яктаи лайка мизанем ба хотири анхел зото моли участкаи қабадиён моли онаи акай гап нест яктаи дига буқаи баъз зеб савдо шудеста патушка азиз буқаи ишам шведияй 21000 сомонӣ бозор кардеста 21000 сомонӣ харидори аниқ ҳаст ҳозирашта додагӣ нест килобаркашта 50 сомӣ кадом мега 50 сомонӣ кад аст додагӣ нест ҳозирашта буқаи шохлорак 21000 сомонӣ надодагия ҳозирашта савдо шудаи гови гусаладор гови гусаладоре ки нами ҷои мода аввал ферма буд ами дар ферма ҳам хеле пародор буданда аямун парода маҳалли қати чалиш палиш шуда ҳам хеле шуда мондагия ҷои мода бисёр гован ҳам хеле карпаччо пайда хеле асосан фермаи швед буд баъд одамо гирифта якта нимта харидагия исус шудагия хулас ҳам хеле зод буромадагия 15000 сомонӣ харидааст гусолаш мода ширша акуд чанқа гуфтагия гуфт одами харидагӣ гуфт ки мода ширш дар кор неста мегирифта фақат мо насл мегирем мега ина касе метавона шароити мол кардан дора бигирен говҳои мода бигирен ҳар сол ақаллан я 5 гусала бурорен мол бисёр меша иншоалло нархам агар ҳама ҳам хел кунад иншоалло нархам таъсир мекунад ҳама буқада мечаспад дои модам кадан дар кора гов савдо шудеста и савдоам шудагӣ буд боли маслиҳат кардеста гусалаш буқача 15000 сомон савдо шуда қариб 15 вақт каскада 15 кадеста ё бо мегалемета сар бега 5 литр шир гусолаш нар буқача 15000 сомон ози хеле айни савдо шуданаша харидоро фикр дора и соҳиби мол ям фикр дора битим натим гуфта ҳамин айни намеша мумкин ки ози я 5-10 минутада савдо шавад ози бо савдо шид чӣ мегирем ша нашидам ҳамин зур фарқ куна я 200-300 чӣ мекуна фарқ мекуна хоб нархи қушқорои калони фарбе наиш калониша савдо кадеста 6000 мега муомила дора 5200 сомонӣ бозор ҳамира кардеста килобаркаш боша 52 бите гуфтеста фурӯшанда 54 биги мега соҳиби мол наи ҳар душа боша ҳозирашта нарх кардагӣ нест қушқоро ай 2 сол гузаштагия меган ай 2 сола гузаштагӣ будаст некеои 3 солада рафтагӣ нест бародаро нархи барои мода қушқорча 2500 сомонӣ муомила дора бо молои гаравтӣ 2000 сомонӣ додеста аминора 2000 сомонӣ амраоша фрухте мега 2500 гуфта судагия хушрӯ карда бинем бо бародаро навора дар ҳамиҷа ҷамъбаст мекунем касе то охирша то ҳамиҷаро тамошо кард дар комментария рақами 88 бинависа иншоалло ягон соат пас молбозори қумсангира меброяд дина фермаи ҳоҷи абдурахмон говҳои ҷӯшо говҳои буғуз
روی ذاتی آمادگی چند ذات شویدی و کارپات و سرخاله سیاهاله چهارنپیاست همه نمودش آمادگی بدرین تماشا کنین دینا سیامکه که را پخت افتیم میتونین که خریداری کنین رحمت که با ما هستین لایک رو فراموش نکنین در کامنتاری حتما یگانچی نویسین